агенти омор нохудогоҳ дурӯғи кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати тоҷикистонро фош кард. тибқи иттилои ин ниҳод шумори сайёҳоне ки ба кишвар омаданд даҳҳо баробар камтар аз онест ки кумитаи рушди сайёҳӣ эълон карда буд. дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ бо ҳадафҳои гуногун 604,200 нафар хориҷӣ ба Тоҷикистон сафар карданд. аксари ин хориҷиён 524,800 нафар ё 86.9% аз шумори умум ба Тоҷикистон бо корҳои шахсии худ омаданд. шумори онҳое ки барои сайёҳӣ ба Тоҷикистон омаданд ҳамагӣ 23700 нафар будааст ки ҳамагӣ 3.9% шумори умумиро ташкил медиҳад. охири моҳи апрели соли ҷорӣ раҳбари кумитаи рушди сайёҳӣ Номон Абдуғаффорзода ба вакилони маҷлиси намояндагон гузориш дода буд ки дар 3 моҳаи аввал ба кишвар 215,000 сайёҳи хориҷӣ ворид шуданд. зоҳиран кумитаи рушди сайёҳӣ ҳар хориҷии ба Тоҷикистон воридшударо ба шумори сайёҳон ворид кардааст. тибқи маълумоти агенти омор дар 3 моҳаи аввали имсол дар кишвар 133 ширкати сайёҳӣ амал мекард. аммо тибқи иттилои манбаи паём инҷо ҳам рақам чандон саҳеҳ нест. мақомот ширкатҳои фурӯши билетҳои ҳавопаймоиро низ ба шумори ширкатҳои сайёҳӣ ворид мекунанд, дар ҳоле ки онҳо ҳеҷ саҳме дар ҷалби сайёҳон надоранд.